Ассалому алайкум, ҳамдиёрони азиз. Мо дар вақти таътил, яъне дар вақти карантин бо фарзандони худ аз телевизионҳои давлатӣ онлайн мактаб видеодарсҳоро дида, бо фарзандони худ омӯзонида, ёрӣ дода, яъне кӯмак расонда истодаем. Ин видео барои он касоне, ки имконияти онлайн дарсро дар телевизор дидан нест, яъне қувваи барқ нашуданаш мумкин ё ки дар телевизиони он касон поиск, яъне ҷустуҷӯ кунанд, ёфт нашуда истодааст, чӣ тавр дидани онлайн дарсро ба шумоён нишон медиҳам. Мо бори аввал бо барномаи Play Market дохил мешавем. Аз ҷои ҷустуҷӯкунанда кӯтоҳакак ТВ-ро ҷустуҷӯ мекунем. Мана дар ин ҷо барномаи MediaPay мебарояд. Мо онро мана ба дар телефони худ ҷойгир мекунем. Дар ин ҷо ба телефони ман ҷойгир карда шудааст. Барои ин удалить ё ки открыть нишон дода истодааст. Дар телефони шумо установить нишон медиҳад. Баъд ба телефони худ ҷойгир шудан, ҷойгир кардан, мо ба мана MediaPay дохил мешавем. Дар ин ҷо каналҳои зарурӣ, фақат онлайн мактаб не, дигар каналҳо ҳам мебошад. Мо бояд аз онҳо истифода барем. Мана онлайн школа 1.4, мана онлайн мактаб мана намоиш карда истодааст. Дар санаи 13 апрел ба фикрам, ин синфи математика, синфи 4 бошад дар кор. Мана онлайн мактаб 58.